парчами давлатӣ дар баробари конститутсия, нишон ва суруди миллӣ аз ҷумлаи арзишҳо ва муқаддасоти милливу давлатӣ маҳсуб мешавад ва он барои муаррифии давлату миллат дар сатҳи ҷаҳонӣ нақши муассиру арзанда мегузорад. ба хотири арҷ гузоштан ба парчами миллӣ, рамзи истиқлолу озодӣ ва ваҳдату ягонагӣ, аз соли 2009 инҷониб ҳамасола дар саросари кишварамон санаи 24 ноябр ҳамчун рӯзи парчами давлатӣ бо тантана таҷлил мегардад, ки ин боиси ифтихору сарфарозии ҳар яке мо мебошад. парчами давлатӣ рамзи муқаддасест, ки дар он истиқлолият, ваҳдат ва осудагии миллату давлат таҷассум меёбад. ҳамчунин парчами давлатӣ яке аз рамзҳои муҳими истиқлоли миллӣ ва давлатдории муосир ба ҳисоб рафта, ифодакунандаи мақсаду маром ва орзуву ормонҳои тамоми мардуми шарифи Тоҷикистон маҳсуб меёбад. парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рамзи истиқлоли сиёсӣ, иттиҳоди вайроннашавандаи табақаҳои гуногуни иҷтимоии ҷомеа, дӯстию бародарии ҳамаи миллатҳои сокини ҷумҳурӣ мебошад. ин рамзи муқаддас нишонаи бақои миллат, давлат, ваҳдат, ҳуввияти миллӣ ва яке аз беҳтарин воситаҳои тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандорӣ, ифтихори миллӣ, хиштаншиносӣ ва ҳифзи арзишҳои волои таъриху фарҳанг маҳсуб меёбад. бояд таъкид намуд, ки ифтихор аз ватан ва арҷ гузоштан ба муқаддасоти миллат қарзи виҷдонии ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон мебошад. эҳтиром ва пос доштану ҳимоя кардани парчами миллӣ, ин пос доштану ҳимоя кардани ватан, хонаводаву пайвандон ва таъриху суннатҳои ниёгони бузурги хеш мебошад. парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ифодакунандаи иқболу истиқлол, иттиҳоду сарҷамъӣ, нангу номус, ватандӯстиву худогоҳӣ ва ҳуввияти миллии халқи мо буда, мақсаду мароми неки мардуми тамаддунофари моро дар ҷилои рангҳои худ инъикос намудааст. қарзи фарзандӣ ва вазифаи шаҳрвандии ҳар яки мост, ки ба парчами давлатӣ ин рамзи истиқлолу озодӣ, иттиҳоду сарҷамъӣ, ватандориву ватанпарастӣ ва ҳуввияти миллӣ арҷ гузорем. парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз рукунҳои асосии муқаддасоти миллӣ буда, ифодагари рамзи ҳаёти осоишта, меҳнатдӯстӣ, бахту иқболи сафед, умед ба ояндаи нек ва лоиқи эҳтироми пиру барнои кишвар гардидааст. парчами миллат дар қатори дигар муқаддасот рамзи давлату давлатдорӣ ва нангу номуси миллӣ мебошад. аз ин рӯ маданияти арҷ гузоштан ба муқаддасоти миллӣ аз ҷумла парчам бояд дар зеҳну шуъури ҳар як фард аз овони хурдӣ тарбия карда шавад, ки ин рисолати муҳим, вазифаи оила, муассисаҳои таълимӣ, зиёиён ва аҳли ҷомеа мебошад. мазмун ва муҳтавои парчами давлатии мо дар баргирандаи хусусиятҳои хоси миллӣ, ифодагари устувории давлат, нишонаи ҷонисории фарзандони содиқи ватан барои озодӣ ва намунаи заҳмати созандаву ободкорӣ ба хотири ободии кишвар мебошад. ин аст, ки миллати сарбаланди тоҷик ҳамеша таҳти парчами худ саф ороста, дар лаҳзаҳои бисёр ҳассосу душвори таърихӣ ватану миллат, забону фарҳанг ва марзу буми аҷдодиро ҳимоя намудааст. вақте ки парчами давлати соҳибистиқлоли мо дар бузургтарин созмонҳои ҷаҳонӣ болафшонӣ мекунад ва ё дар чорабиниҳои варзишию фарҳангӣ боло мегардад, вуҷуди моро ҳиссиёти волои ватандӯстӣ фаро мегирад ва мо албатта аз ин ҳама самараву дастовардҳои замони истиқлоли худ ифтихор мекунем. бо мақсад варҷгузорӣ ба яке аз рамзҳои асосии давлат, яъне парчами миллӣ, соли 2011 яке аз баландтарин парчам дар ҷаҳон бо баландии 165 метр дар пойтахти кишварамон, шаҳри Душанбе, афрохта шуд, ки минбаъд дар гӯшаҳои гуногуни кишварамон ин иқдом идома ёфта, парчами миллӣ дар сутунпояҳои баландиашон мухталиф афрохта шуд.
бигузор парчами давлатии тоҷикистони соҳибистиқлоли мо бар сари миллати тоҷик ва давлати тоҷикон то ҷовидон парафшон бошад ва моро ба сӯи ояндаи ободу осуда раҳнамоӣ созад. Tu ramzi Tojikistoni, tu misli gushu